ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи тиловати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардид. Саноати дорусозӣ яке аз самтҳои муҳими саноатикунонӣ бо суръати кишвар ба ҳисоб меравад, ки дар Тоҷикистон бо истифода аз гиёҳҳои шифобахш ривоҷ додани он имконпазир аст. Дар айни ҳол атласи гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон дар таҳрир қарор дошта, дар назар аст дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар асоси маълумоти чандсолаи тадқиқотӣ оид ба гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба чоп расад. мавриди зикр аст, ки дар кишвари мо аз рӯи баъзи маълумот зиёда аз 3500 то 5500 растанӣ мерӯянд, ки ҳамаи онҳо хусусияти шифобахшӣ доранд. солимии ҷомеа боигарии давлат аст. барои таҳкими солимии ҷомеа давлат ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста тадбирҳои зарури амалӣ менамояд, ки аз ҷумлаи онҳо беҳдошти хизматрасониҳои тиббӣ дар соха мебошад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои пешгирӣ аз бемориҳо дар кошонаҳои ҳусн ва сарфарошхонаҳо аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ тадбирҳои пешгирӣ аз сироятёбӣ амалӣ шуда. ҳамчунин дар беморхонаҳо нуқтаҳои тамизгардонӣ асбобу анҷомҳои тиббӣ ташкил карда шудааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. имрӯз мувофиқ ба пешрафти замон шаҳрвандон барои ороиши рӯю мӯй аз хизматрасонии кошонаҳои ҳусн ва сартарошхонаҳо истифода мебаранд, аммо риоя нашудани қоидаҳои санитарӣ дар ин нуқтаҳои хизматрасонии умумӣ боиси паҳншавии бемориҳо мегардад. дар марказ ва ҷамоати деҳоти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 25 кошонаҳои ҳусн, 31 сартарошхонаҳо ба аҳолӣ хизмат мерасонанд, ки аз рӯи низомномаи муайян гардида ин нуқтаҳои умумӣ бояд ба чунин талаботҳо ҷавобгӯ бошанд. бояд дар сартарошхонаҳо ва кошонаҳои ҳусн ҳама олатҳои корӣ сари вақт безарар гардонида шавад, маҳлулҳои хлорӣ истифода бурда шавад. кормандон аз он ҷумла кормандони кошонаҳои ҳусн сартарошхонаҳо аввал худашон аз муоинаи тиббӣ гузаранд. баъди истифода олатҳои кории оҳанӣ дар ин марказҳо тариқи дастгоҳҳо дар 120 дараҷа гармӣ безарар гардонида мешаванд. то давраи соли равон ин талабот дар ҳамин нуқтаҳои хизматрасонии умумии ҳудуди ноҳия ҷорӣ гардида 3 кошонаи ҳусн ва 1 сартарошхона бо қарори сартабӣ бинобар ҷавобгӯй набудан ба талабот то ба ҳолати меъёрӣ муҳайё кардани шароит муваққатан фаъолияташон боздошта шудааст. нисбати кормандоне ки ба талаботҳо ва қоидаҳои меъёрҳои санитарӣ риоя намекунанд, протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода баъди ҷаримабандӣ кардан агар ислоҳ нашавад фаъолияташро боз медорем то иҷроиши пешниҳодҳои дода шуда. ба иттилои мутахассисони соҳаи тиб дар сартарошхонаи кошонаҳои ҳусн риоя нагардидани қоидаҳои санитарию гигиенӣ, истифода бурдани олоти корӣ тамиз нагардида боиси гирифтор шудани шаҳрвандон ба бемориҳои бо хун гузаранда, паразитӣ ва бемориҳои пӯст мегардад. аз ҷониби духтурони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баҳри пешгирӣ намудан аз хатари паҳншавии бемориҳо назорат дар нуқтаҳои хизмати умумӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, дар аксари нуқтаҳои хизмати умумии ҳудуди ноҳия шароити меъёрии хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. тамокукашӣ ба марги инсон оварда мерасонад. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб дар таркиби дуди тамоку моддаҳои заҳрноке мавҷуданд, ки инсонро мубталои бемориҳои табобатнашаванда мегардонанд. зулфия Раҳимзода доир ба зарари тамоку маълумоти бештар медиҳад. истифодаи тамоку на ин ки ба саломатии шахси тамокукаш, балки ба нафароне ки дар наздикии ӯ қарор доранд зарар дорад. таркиби дуди тамоку моддаҳои заҳрнок монанди цианид, мишяк ва никотин дору мебошанд, ки онро ба кислотаи цинилӣ баробар мекунанд. ин моддаҳо тани солимро ба дардҳои гуногун гирифтор мекунанд. никотин ба узвҳои асаб, ҳозима, роҳҳои нафаскашӣ, дилу рагҳои хунгард, гурда, ҷигар ва ғайра таъсири бад мерасонад. муайян карда шудааст ки тамоку метавонад сабаби зиёдшавии дараҷаи бемориҳои дилу рагҳо, дар давраи бадтари ҳаёт бемориҳои саратонӣ, махсусан саратони шуш ва зиёдшавии фавт аз бемориҳои узвҳои нафаскашӣ гардад. истифодаи тамоку миёни занон ва наврасону ҷавонон дар тамоми давлатҳои ҷаҳон нигаронкунанда арзёбӣ мегардад. бино ба маълумот 90% заноне ки ба истеъмоли тамоку даст мезананд, ҳатто дар овони ҳомиладорӣ аз ин амали номатлуб худро канор намегиранд. никотин ҷабиши ғизоро аз рӯйдоҳо суст мекунад, асаби марказиро ангезида фишори хунро баланд, хунрагҳои маъидаро танг, нафаскаширо тез, лобпардаҳои
бронхоро ба ангезиш оварда боиси бронхити музмин, бронхитҳои обструктивӣ ва астмаи бронхиалӣ ва инкишофи тадриҷии эмфисемаи шушҳо оварда мерасонад. таъсири манфии тамоку ҳангоми ҳомиладорӣ дар давраи дохили батнӣ метавонад эҳтимолияти мурдатаваллудкунӣ ва ё нуқсонҳои модарзодиро зиёд намояд. ҳангоми ширмакунӣ тамокукашӣ сабаби синдроми марги ногаҳонии навзод шуда метавонад. бадтар дар синни кӯдакӣ ва наврасӣ таъсири тамоку метавонад сабаби бемориҳои ҷиддӣ ва ҳатто маъюбшавии фарзандон гардад. акнун андеша намояд ки истифодаи тамоку дар байни занон чӣ қадар оқибатҳои ногувор ва хатари носолимии насли ояндаро ба миён меорад. андеша бояд кард ки истифодаи тамоку дар байни занон ба менталитет ва одобу ахлоқи тоҷикона ҳаргиз рост намеояд. аз рӯи таҳлили коршиносони байналмилалӣ дар асри 20 дар сатҳи ҷаҳон тамоку сабабгори марги беш аз 10 миллион одамон гардидааст. онҳо ба он назаранд ки агар ин тамоюл идома ёбад ин шумора дар асри 21 метавонад ба 1 миллиард расад. ба онҳо ҳаме қадар тавсия дода метавонам ки вақти онҳо аз тамоку вобастагӣ организмашон доранд онҳо ҳатман бояд ба духтурони нарколого муроҷиат кунанд ва аз онҳо маслиҳат гирифта аз ин одати бад даст кашанд, ба худмуолиҷакунӣ машғул нашаванд. ба хотири пешгирӣ кардани чунин оқибатҳои ногувор ва мубориза алайҳи ин амали номатлуб дар ҷумҳурии тоҷикистон низ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку аз соли 2010, фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими муомилоти маҳсулоти тамоку аз соли 2013 ва нашри нави қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку аз соли 2018 мавриди татбиқ қарор доранд ки мақсади асосии амалишавии онҳо роҳандозӣ гардидани тарзи ҳаёти солим мебошад. муҳим аст ки ҳар нафар ба хотири солимии худ ва наздикону аҳли ҷомеа ибораи тарки одат амри маҳолро баҳона накарда як тараф гузоранд ва зиндагии солиму хушбахтонаро пеш гиранд. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. боришот ва обхезӣ дар қисми ғарбии ҷумҳурии исломии Афғонистон боиси марги 8 нафар гардид. офати табиӣ ҳамчунин харобиҳои зиёд бар ҷой гузоштааст. дар Яман аз бемории зуком навъи H1N1 қариби 140 нафар ба ҳалокат расид. дар қисми ғарбии ҷумҳурии исломии Афғонистон бориши барфу борон обхезиро ба миён овард. дар пай офати табиӣ 8 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ гардид. аз боришот бештар минтақаҳои аҳолнишини вилояти Ҳирот ва Фароҳ зарар диданд. туғёни об хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. обхезӣ сабаби хароб шудани чанд манзили истиқоматӣ гардидааст. боришоти шадид бар роҳҳои нақлиётгард низ зарари ҷиддӣ расон. вобаста ба ин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинони зери хатари обхезӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. барои бартараф кардани оқибатҳои боришот ва обхезӣ дар вилояти Ҳирот ва Фарроҳ кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбӣ фаъолият доранд. аз сабаби қатъ гардидани ҳаракати нақлиёт дар чанд шоҳроҳ садҳо мусофир дар монданд. дар вилояти Ҳироти Афғонистон дар робита ба номусоидии вазъи ҳаво парвози ҳавопаймоҳо қатъ шудааст. барфи зиёд ҳамчунин боиси ғайриимкон гардидани ҳаракати нақлиёт дар ағбаи Соланг шудааст. дар як маркази омӯзишии штати Ҷамму ва Кашмири Ҳиндустон таркиш рух дод. бар асари ҳодиса 17 донишҷӯ бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд. аз рӯи маълумоти баъзе аз расонаҳои хабарӣ, як донишҷӯ ҳангоми дарс бо худ норинҷаки дастӣ оварда, сипас бо он бозӣ кардааст ки дар ин вақт таркиш ба амал омад. дар маҳалли ҳодиса кормандони сохторҳои қудратӣ тафтишот мебаранд. дар қисми шимолу ғарбии ҷумҳурии Македонияи Шимолӣ нақлиёти мусофирбар ба садама дучор гардид. бар асари ҳодиса 13 нафар ба ҳалокат расида, 30 каси дигар ҷароҳат бардошт. захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхона интиқол дода шуданд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полис, ронандаи автобус аз уҳдаи идораи он набаромада ба садама дучор шудааст. дар штати Колимаи Мексика кормандони сохторҳои қудратӣ аз ду матфани дастаҷамъӣ ҷасади 70 нафарро ки аз ҷониби гурӯҳҳои силоҳбадаст ба ҳалокат расонда шудаанд пайдо карданд. аз рӯи маълумоти донишкадаи миллии омори Мексика дар штати Колима сатҳи куштор хеле зиёд аст. ёдовар мешавем ки моҳи сентябри соли 2018 дар штати Веракруси Мексика низ ҷасади 166 нафар ки аз тарафи гурӯҳҳои нашъаҷало ба ҳалокат расонда шудаанд пайдо гардида буд. дар чанд минтақаи қисми ҷанубии Чили сӯхтори беш аз ор идома дорад. ба паҳн шудани алангаи оташ, гармии ҳаво ва варзиши шамол боис мегардад. дар ин робита кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аҳолиро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. барои хомӯш намудани сӯхтори ҷангал кормандони хадамоти оташнишонӣ фаъолият доранд.
дар яке аз минтақаҳои вилояти Одессаи Украина ҳангоми амали ғорат ҳолати ғайричашмдош рух дод. Ду ғоратгар дар як хиёбони Одесса аз дасти як зан халтаи пур аз маблағро гирифта фирор намуданд. Сипас кормандони мақомоти полис дуздонро таъқиб карданд. ғоратгарон ҳангоми таъқиби кормандони сохторҳои қудратии шӯъбаи полисро қаҳвахона гумон карда ҷиҳати пинҳон шудан вориди он гардиданд. Дар расонаҳо ин амали дуздонро бо ҳазл ғорати аблаҳона номиданд. дар Яман аз оғози соли 2018 то кунун аз бемории зуком навъи H1N1 қариб 140 нафар ба ҳалокат расиданд. Ба гуфтаи намояндагони вазорати тандурустии Яман аз зуком бештар сокинони музофоти Амран ва Иб ҳалок шуданд. Табибони ташкилоти гуманитарӣ иброз медоранд ки барои пурра эм кардани аҳолии Яман аз бемории зуком ваксина кофӣ нест. мувофиқи маълумоти Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ танҳо аз оғози соли равон то кунун 107 нафар сокини Яман ба ин вирус гирифтор шуда 22 каси онҳо дар беморхонаҳо ҷон бохтанд. Бар асари қатъ нагардидани нооромиҳои дохилии Яман ки боиси хароб шудани беморхонаҳо гардидааст, аҳолӣ ба хизматрасонии тиббӣ дастрасии комил надоранд. дар варзишгоҳи шаҳри Порт Харкорти Нигерия ҳангоми яке аз чорабиниҳо ки дар он ҳазорҳо нафар қарор доштанд издиҳом сар зад. Бар асари ҳодиса 15 нафар ба ҳалокат расида, 12 каси дигар ҷароҳат бардошт. 12 нафар аз ҳалокшудагонро занон ташкил медиҳанд. дар минтақаи Киричои Кения ҳавопаймои хурд ба фалокат дучор гардид. дар пай ҳодиса 5 нафар ба ҳалокат расид. тибқи иттилои кормандони хадамоти дахлдор бо тайёраи хурд, сайёҳон ба мамнунгоҳи Масаи Мара парвоз доштанд. сабаби суқут кардани тайёра дар сар задани нуқсони техникӣ арзёбӣ мегардад. қувваҳои ҳарбии ҳавоии Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар Сомалӣ қароргоҳи силоҳбадастонро мушакборон карданд. дар натиҷа 12 силоҳбадаст нобуд карда шуда, даҳҳо ҳаммаслаки онҳо захмӣ гардид. аз зарбаҳои ҳавоӣ қароргоҳ ва чанд техникаи ҳарбии силоҳбадасон хароб шуд. зимни амалиёти зидди террористӣ сокинони осоишта зарар надидаанд. мавзӯи дигар, дар доираи истиқбол аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айнии вилояти Соғ бунёду навсозии 484 иншоот пешбинӣ шуда, қисми зиёди онҳо дар диҳот ба нақша гирифта шудааст ки 196 иншооти таъйиноти гуногун соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз ноҳияи айнӣ. дар ноҳияи айнии вилояти Соғ ба истиқболи Наврӯзи ҷаҳонӣ ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, бунёду навсозии иншооти зиёд ба нақша гирифта шуданд ки аз он ҷумла дар маркази ноҳия сохтмони варзишгоҳ барои 5000 ҷойи нишаст, бунёди толору майдончаҳои варзишӣ, ҳавзи шиноварӣ, маҷмаи меҳмонхонаҳои нав ва дигар иншоот мебошад ки бо мавриди истифода қарор гирифтани онҳо маркази ноҳия боз ҳам ободу зебо ва ба шаҳрвандон маркази фароғат ҷойҳои нави корӣ ташкил мегардад. дар ҷамоати деҳоти Рарз давоми соли равон сохтмони 28 иншооти нав ба нақша гирифта шуданд ки дар деҳот мавҷуд будани чунин биноҳо, марказҳои хизматрасонӣ зарур мебошанд ва барои бунёди чунин иншооти ҳаётан муҳим дар баробари мақомоти давлатӣ, соҳибкорону аҳолӣ низ иқдом гирифтаанд. масалан дар деҳаи Похуд сокини ҳамин деҳа Азим Шораҷабов аз ҳисоби пасандозҳои оилавӣ атрофи муассисаи таълимии рақами 7-ро деворбандӣ намуд. мактаби миёнаи номери 7 қишлоқи Похуд таслим гузоштем ки атрофи мактабро мустаҳкам намоем. номвои хона ва сартарошхона ва кошонаи ҳӯс сохта ба мардум хизматрасонии онро беҳтар намоем. трансформатори деҳа ки солҳои зиёд истифода мешуд, бо зиёд шудани оилаҳо имкони бо барқи баландшида таъмин намудани ҳамаи аҳолиро надошт. аз ҷониби оилаи Мирзоевҳо ва Ашуровҳо трансформаторҳои нав ки иқтидорашон 250 ва 160 киловатт мебошанд, харидорию насб гардидааст ва 400 хоҷагии деҳа бо барқ таъмин гардиданд. ин ба ободӣ пешрафти муассиса ва тамоми аҳли ҳамин диёр фоидаи калон дорад ки норасоии барқ рафъ кард шуд. имрӯзҳо дар деҳаи Рарз бо саҳми мақомоти давлатӣ кӯмаки аҳолӣ шағалпӯш намудани роҳи маркази деҳа дар масофаи 5 километр идома дорад. дар ин кори обод кардани роҳҳо техникаҳои сокинон истифода шуда корҳои тахту ҳамворгардонӣ бо кӯмаки аҳолии деҳа амалӣ мешавад. бахшида ба 30-солагии истиқлолият дар ҳудуди ҷамоат 43 адад иншоотҳо ба нақша гирифта шуда, ҳамааш аз ҳисоби соҳибкорони ҳудуди ҷамоат ва ташкилотҳое ки дар ҳудуди ҷамоат, ташкилотҳои ғайридавлатӣ ки дар ҳудуди ҷамоат кор ва фаъолият мекунанд, аз ҳисоби онҳо бошад. иқтидомҳои неку ибратбахши сокинон ва соҳибкорони ноҳияи айнӣ дар бунёди мактаб, роҳу кӯпрукҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншоот дарак аз таваҷҷӯҳи онҳо дар ободии маҳал, маърифати баланди ватандӯстию обод намудани кишвар медиҳад.
در شهر وحدت با اشتراک 600 نفر زنان و دختران از 120 مؤسسه تعلیمی آزمون جمهوری چکمه گسو برگزار گردید. گزارش محمد علی عبدالکریم از شهر وحدت. برگزاری فستیوال چکمه گسو با شرکت فعالانه خوانندگان زیاده از 120 مؤسسه‌های تعلیمی و 17 مؤسسه‌های تا مکتبی ریاست معارف شهر وحدت پیش از آغاز فستیوال با ابتکار کارمندان ریاست معارف شهر، خوانندگان و تربیتگیرندگان مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی شهر در تالار زیبای و برهوای تازه بنیاد مؤسسه تعلیمی رقم 71 دستاورد و آفریده‌های نسل نورس و نمایش هنرهای مردمی به معرض گذاشته شد. کارمندان ریاست معارف شهر وحدت سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی را بهترین وسیله برای از نو احیا گردیدن هنرهای ملی ارزیابی کردند. مقصد از برگزار نمودن این فستیوال چکمه گسو ترغیب و تشویق عنعنه‌های ملی، احیای هنرهای مردمی و بلند برداشتن مقام و منزلت سر و لباس ملی می باشد. توسط گذراندن این گونه چاره‌بینی‌ها در بین دختران مؤسسه‌های تعلیمی ما می توانیم خوانندگان را در روحیه خویشتن‌شناسی، خودآگاهی، زیباپرستی تربیت نماییم. مقصد از تشکیل و برگزاری فستیوال چکمه گسو رو آوردن به احیای هنرهای مردمی و ترغیب فرهنگ پرقنوات ملی مردمی تاجیک محسوب می‌یابد. با مقصد تقویت معرفی سر و لباس ملی، آرایش و پرورش موی، هنر والای مشاطه‌ها و با این وسیله در دایره رسم و آیین‌های ملی ترغیب و تشویق مراسم عنعنوی عروسبراران، مویبافی و زلفاندازی، جمالت‌بندی و کاکلبافی و نمایش گسوی دراز، سرود و رقص، ترانه‌های مردمی به دهخانه خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر وحدت اشتراک کرده مهارت پرورش نمونه زیبایی بانوان را با ذوق خاصه به نمایش گذاشتند. دایر برگزار نمودن فستیوال چکمه گسو با اشتراک زیاده از 600 نفر تربیتگیرندگان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ریاست معارف شهر وحدت بیانگر آن است که آنها هنر والای سرایندگی و رقاصی، ترانه‌گویی، بدیه‌خوانی و رسم و آیین گذشته مردمی را خوب ازبر کردند. محمد علی عبدالکریم، شکرالله نورالله از شهر وحدت برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در ناحیه رشت تدبیرهای ضروری برای گذراندن بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل در سال 2020 عملی گردیده ایستاده است. از جمله در شهرک غن و دهه نوآباد رقمگذاری محله‌ها آغاز گردید. گزارش دیگولی محمود از ناحیه رشت. این معرکه مهم اساساً در دایره قرار حکومت جمهوری تاجیکستان آید به مسئله‌های بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل جمهوری تاجیکستان در سال 2020 عملی می‌گردد. این است که جهت در سطح ضروری به راه ماندن قرار پیش بینی شده، کارمندان شعبه اگنتی آمار نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ناحیه رشت در همکاری با دیگر ساختارها یک قطار تدبیرهای مهم و سر وقتی را راه اندازی نموده ایستادند. از جمله برای دوره گذرانیدن بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل ناحیه رشت در سال 2020 از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی هیئت کمیسیون ناحیوی تشکیل گردیده نقشه کارها پورا معین شده است. در این زمینه برای به ترتیب درآوردن نامگوی کوچه ها، رقمگذاری محل های شهری و خانه های استقامتی در جلسه کمیسیون دولتی مساعدت بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل، کمیته اداره زمین و کارخانه فرعی دولتی بر رویخوادگیری وظیفه‌دار شده است که همه کوچه و خانه های استقامتی با لوحه و رقمگذاری تامین کرده شوند. دوره تیاری و گذراندن بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل در سال 2020 در ناحیه آغاز گردیده، کارهای آمادگی و ترغیباتی در بین اهالی به راه مانده شده است. دوره تیاری به گذراندن بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل در سال 2020 در ناحیه رشت الکی آغاز گردیده. کارهای آمادگی از قبل پورا به حسابگیری اهالی جماعت‌های شهرک و دهات از روی دفترچه‌های خواجگی انیق شده. شخصانی وابسته شده در مهلت پیش بینی شده کارها را انجام می‌دهند. در این زمینه نقشه جایگیری شوی جماعت‌های شهرک و دهات ترتیب داده شده است که این تدبیر برای فعالیت با نظام هیئت کمیسیون جهت گذرانیدن بر رویخوادگیری اهالی و فوند منزل مساعدت خواهد کرد. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر، سلامت باشید.